ба барномаи ахбори озодӣ хуш омадед. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар хидмататон азизон, нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 26 феврали. Тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз коронавирус чора меҷӯяду дар Эрон мансабдори баландпоя ба вируси нави чинӣ гирифтор шуд. میخواستم به اطلاعتون برسونم که منم کرونایی شدم. من از دیروز تب داشتم، تست اولیم آخر شب مثبت شد. бехабарӣ ё беаҳамиятии ҷавононе ки бори аввал ба интихоботи парлумонӣ мераванд дар бораи ин маъракаи сиёсӣ чӣ медонанд? ва барномаҳои радиоузел ба гӯши кӣ нафорид? сокини нобинои ҷамоати исор аз сарнавишти радиоузелаш дар ташвиш аст. гуфт ки ҳуҷҷатҳои радиоро нишон дед. гуфт радио ҳуҷҷат доштааст. субҳи имрӯз даҳо тан аз донишҷӯёни тоҷики бозгашта аз шаҳри вуҳани чинро аз осоишгоҳи наздик ба душанбе ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. ин афрод 15 рӯз таҳти карантин қарор доштанд ва пизишкон мегӯянд дар ҷисми онҳо аломатҳои вируси нави чинӣ ошкор нашудааст. ба радио Софӣ имкон ёфт бо баъзе аз онҳо дар бораи шароити нигаҳдориашон дар ҳолати карантин суол кунад. бунёд алиев пас аз 15 рӯзи бозгашт аз шаҳри вуҳани чин бори аввал падарашро мебинад. ӯ донишҷӯи соли сеюми донишгоҳи геологии шаҳри вуҳан аст ва пас аз 15 рӯз бо шумули 46 донишҷӯи дигар аз муроқибати карантинӣ дар осоишгоҳи харангон рухсат шуданд. аз шаҳри вуҳан ба душанбе овардан дар инҷо 14 рӯз истиқомат кардем. шукри шароитҳо ҳаматарафа хуб буд. духтурҳо хеле хуб буданд, нигоҳ мекарданд, нигоҳубин ба ҷаҳати аъло буд. бунёд мегӯяд дар шаҳри вуҳан тақрибан як моҳ дар хобгоҳ дар инзиво қарор доштанд, зеро ҳама дукону мағозаву муассисаҳои шаҳри вуҳан баста буд. ғизо ва дигар ниёзмандиҳоро бо телефон фармоиш медоданд ва афроди махсуси донишгоҳ ба онҳо мерасониданд. агар мебурмадӣ пай даромадан тоза мекардем хонаро, либосҳоро. дар 15 рӯзи карантин дар осоишгоҳи харангон ки ба госпитали муваққатӣ табдил дода шуда буд, 46 донишҷӯ ва 17 нафари ҳайате ки онҳоро барои бозгардонидан аз шаҳри вуҳани чин ҳамроҳӣ мекарданд, барои мушаххас кардани коронавирус 2 дафъа аз таҳлилу ташхиси тиббӣ гузаштанд. дар ду таҳлиле ки мо гирифтем барои вируси коронавирус COVID-19 дар вақти қабул шуданашон ба осоишгоҳ ва дар вақти рухсатӣ карданашон дар ягон нафари инҳо бемории коронавирус ба қайд гирифта нашуд. донишҷӯён ва афроде ки пас аз карантин рухсатӣ шудаанд бар илова 14 рӯзи баъдӣ дар назорати табибони минтақавии маҳаллии зисташон қарор мегиранд. феълан аз 1099 нафаре ки пас аз бозгашт аз чин дар як моҳи ахир мавриди муроқибати карантинӣ қарор доштанд, 203 нафар таҳти назорати табибон боқӣ монданд. аз шумораи умумӣ 125 нафар шаҳрвандони чин ҳастанд. ба дунболи густариши коронавирус дар чин ва сироятшавиву фавти одамон дар ҳамсоя кишварҳо, тоҷикистон марзҳояшро бо чин баста робитаҳои ҳавоиву заминӣ бо ин кишварро қатъ кардааст. ҳамчунон тоҷикистон парвози тайёраҳо бо Иронро қатъ карда марзҳояшро бо Афғонистону Узбекистон тақвият додааст. барои Дисуфӣ гузориш медод ва тавре ҳам гуфт мақомоти тоҷик мегӯянд ба ҷуз аз баргардонидани донишҷӯён аз чин бо нигаронӣ аз хатари вуруди коронавирус ба кишвар аз Эрону Кореяи ҷанубӣ ва Афғонистон назорат дар марзҳо сахттар карда шудааст. дар Эрон шумораи фавтидагон аз коронавирус ба 16 нафар расидаву мақомот аз он нигаронанд ки сирояти ин беморӣ тавсия меёбад. рӯзи сешанбе муовини вазири беҳдошти Эрон эълон кард ки коронавирус ба ӯ ҳам сироят кардаву гирифтори бемории COVID-19 дар шифохона аст. میخواستم به اطلاعتون برسونم که منم کرونایی شدم. من از دیروز تب داشتم، تست اولیم آخر شب مثبت شد. از دیشب خودم رو در محلی ایزوله کردم. дар чорчӯби иқдомҳо бар зидди тавсияи сирояти коронавирус мақомоти ҷумҳурии исломӣ консертҳо, қуввоозмоиҳои футбол ва дигар чорабинҳои дастаҷамиро манъ карда дар яке да вилоятҳо дарҳои мактабҳоро ҳам бастаанд. рӯзи чоршанбе сухангӯи вазорати беҳдошти Эрон Киёнуши Ҷаҳонпур тавассути телевизиони давлатии ин кишвар маълумот дод ки дар ҷумҳурии исломӣ 139 ҳодисаи сирояти коронавирус ё худ бемории COVID-19 тасдиқи худро пайдо кардааст ва шумораи фавтидагон аз ин беморӣ ба 19 нафар баробар шуд. ҳамин тариқ
ایران بزرگترین نقطه سرایت این بیماری در بیرون از قلمرو چین به شمار می رود. کرونا ویروس آخر سال 2019 در چین ظهور نمود و تا امروز در آن کشور کمش 2715 کس از بیماری کووید 19 هلاک شدند. در بسیاری از شهرهای ایران کمبود دوا و نوبت برای ماسک طبی مشاهده می شود. در مورد تهیه ماسک و دوا ضد عفونی کننده ها اینا خب به هر حال کمبود داریم. خب اینم طبیعیه، خب جاهایی که بیشتر درگیرن بردن اونجاها. خب این وضع بسیاری از کاربران شبکه‌های اجتماعی را به غضب آورد. حتی بتونن یه سری جاهای این بیماری زیاد شده حتی قرنطینه بکنن خیلی بهتر، یعنی خود ماها باید کمک خودمون هم بکنیم. به نظر من باید یه خود پیشگیریشون زیاد باشه مردم. بعضی ها اصرار می‌ورزند که شماره فوتیده ها به 68 نفر برابر بوده. منصبداران معلومات درباره وضع واقعی سرایت این بیماری را پنهان می‌کنند. پرزیدنت ایران از مردم این کشور دعوت کرد که به وحشت زدگی راه ندهند. یک مصیبتی پیش آمده، یک ویروسی آمده، این ویروس هم الان حدود 40 تا کشور دنیا رو مبتلا کرده، همه جا را مبتلا میکنه. این به هر حال یه جوری است که همه کشورها میره، یعنی یک مسافر بی دعوت و نامیمون برای خودش سفر میکنه، هر جایی میره. خب باید عبور کنیم از این مشکل. ما که نباید از مشکلات بهراسیم. سرایت کرونا ویروس در ایران با وضع ناگوار اقتصادی در این کشور همزمان آمد. سال 2018 ایالات متحده آمریکا از سازش هسته‌ای کشورهای ابرقدرت عالم با تهران بیرون شده، تحریم‌های اقتصادی ایران را برقرار کرد. برمیگردیم به تاجیکستان. یک نظرپرسی سیرراهی همکاران ما در دوشنبه نشان داد که نه همه جوانان تاجیک درباره انتخابات قریب الوقوع پارلمانی آگاهند، حتی آنهایی هم که 1 مارس باید اولین بار برای وکیلان نو آواز بدهند. چنین به اهمیتی به انتخابات پیشرو در حالی است که در میان نامزدهای احزاب سیاسی به کرسی وکیلان مجلس نمایندگان نیز جوانان کمند. سرویناز روح‌الله و شهلای عبدالله موضوع را پیگیری کردند. 4 روز پس در تاجیکستان انتخابات پارلمانی برگزار می شود و قرار است در آن صدها نفر جوانی که سینشان به 18 رسیده است باری اول پای قوطی های رای رفته آواز دهند. هرچند آماری دقیق در دست ما نیست و کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی هم تا آماده شدن این گزارش این آمار را پیشنهادی ما نکرد، ولی در یک پرسش با خود جوانان از آنها خواستیم بگویند که درباره انتخابات پارلمانی، درباره نامزدها و عموما درباره این معرکه سیاسی چیزی میدونند؟ ولی رویم بعد میفهمم. راستی گفت نه. یکم بار آواز نه یکم بار میبینیم. نه نمیرم. از 10 جوانی پایتخت که روز 25 فوریه در خیابان‌های دوشنبه به رادیوازلی نظر دادند، تنها 4 نفر می‌دانست که انتخابات پارلمانی 1 مارس برگزار می‌شود. شما می‌دونید که کدام انتخابات است و کی برگزار می‌شود؟ بعد همین 1 مارس لی همین خیلی بوده. انتخابات از 1 تا 6 بخوام. بزرگمهر صدرالدینов دانشجوی سال اول دانشگاه طبی تاجیکستان از کمترین جوانان بود که توانست با رادیوازلی کم و بیش درباره این معرکه سیاسی صحبت کند. هر یک وکیل پیش از انتخابات نقشه خودش داره، مثلا چی اعلام میکنه که در همون جای دعوتنامه که من بعد که انتخاب شدم همون کار اجرا میکنم و بعد که انتخاب کردم مثلا تاریخ رایپرسی عمومی خلق همون کار خودش اجرا میکنه، بعد اون با کاری اعلان کردگی عمل کنه. اظهار نظر جوانان در مورد این معرکه سیاسی در حالی است که اتفاق جوانان تاجیکستان در همکاری با کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی برای آگاهی سازی جوانان از این معرکه مهم سیاسی هنوز چند ماه قبل معرکه‌های تبلیغاتی راه اندازی کردند. از میان بیش از 9 میلیون اهالی تاجیکستان 3 میلیون آنها جوانانی از 18 تا 30 ساله هستند که تا 30 سالگی نمیتوانند نامزد شوند ولی حق آوازدهی را دارند. اما کم رنگ بودن حضور جوانان در معرکه‌های سیاسی را نهادهای مربوط نگران کننده نمی‌شمارند. امروز جوان به سیاست میل ندارد، این یک من شخصا چیزی منفی قبول ندارم. این میلی وی است، خواهشی وی است. به هر صورت روز 1 مارس این جوانان، آنهایی که 18 ساله شده حق انتخاب در انتخابات را پیدا کردند، می توانند پای قوطی‌های رای بروند و به احتمال زیاد در حوزه‌های انتخاباتی مثل انتخابات‌های گذشته آنها را با گلدسته‌ها پیشواز گیرند، ولی هنوز معلوم نیست آواز آنها تا کجا حل کننده خواهد بود.
Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. бинандагони азиз, агар шумо рӯзи 1 ва 2 март ба пахшҳои мустақим дар Озодӣ видео бипайвандед, имкон хоҳед дошт ки аз ҷараёни баргузории интихобот дар Тоҷикистон огоҳ бошед. мо аз Москву, Санкт-Петербург ва Екатеринбург гузоришҳо хоҳем дошт. Агар шумо аз замони баргузории интихобот акс ва ё видео мегиред, лутфан ба мо фиристед. як сокини деҳоти ҳиссорро тақдири норӯшани радиоузелаш нигарон кардааст. Содиқҷон Баҷгонов, ки аз қувваи босира маҳрум аст, чанд соли пеш бо пули хайрикунандагон як дастгоҳи радиоузел харидорӣ кардаву онро гардонандагӣ мекард. Вале ба масъулони ҷамоати деҳот тариқи ин радиоузел пахши амри маъруф хуш наомадааст. чуночароро дар гузориши Амриддин Олимов мебинем. ана ин фаъол шуд. содиқҷон Баҷгонов 3 солбоз тариқи ин радиоузел барои сокинони деҳаи ҳаёти нав ва кормандони муассисаи таълимии истеҳсолии нобиноёни шаҳри Ҳисор барномаҳои радиоӣ пахш мекунад. як вай буд соҳибкор, аслан як шайхи араб ҳамиҷа омад, вай кард, ёрдам кард кориёра, як 500 сомонӣ. баъд мара гуфт чӣ дар кора? Ман гуфтам хеле радио дар кора, гӯш мекунам, наздик нашавам. Баҷгонов мегӯяд ба ҷуз аз барномаҳои радиоӣ рӯзҳои ҷумъа 2 соат суолу ҷавоб дар масоили динӣ ва амри маъруф низ пахш мекунад. масъулони ҷамоати деҳоти Ҳисор ба ӯ гуфтанд ба ин кораш хотима диҳад. омад гуфт чанд маротиба, гуфтам бо мондӣ, гуфтам хай 1-2 соат монда мекушем. баъд гуфт ки ҳуҷҷатҳои радиоро нишон дед. гуфтам радио ҳуҷҷат дошта ва ҳамин қатӣ флеша мегирем. гуфт ки хай манам дағолона рафтор кардам, ин дар берун кардам, дарам ахкам кардам рафт. Баҷгонов мегӯяд Саъдулло Норов, масъули бахши дин ва танзими ҷашну маросимҳои ҷамоати Ҳисор, бар зидди ӯ ба ҳукумати ноҳия гузориш навиштааст ва ӯ намедонад тақдири радиоузелаш, ки ӯ буд даҳҳо ҳам тақдиронашро имрӯзҳо саргарм мекунад, чӣ мешавад. Саъдулло Норов, масъули бахши дини ҷамоати деҳоти Ҳисор, дар суҳбати бидуни камера гуфт ӯ ба мақомоти шаҳр шикояте набурдааст, аммо 6 маротиба ҳамроҳ бо кормандони дигар мақомот ба Баҷгонов ҳушдор доданд, ки тариқи радиоузел амри маъруф пахш накунад, чун ба гуфтаи ӯ пахши амри маъруф дар ҷойҳои ҷамъиятӣ маън аст. аммо Баҷгонов мегӯяд сабтҳое ки ӯ пахш мекунад моҳияти тарбиявӣ доранд. фақат савол ҷавоб дорад. ин аслан бар зидди ягон касам ягон чи гуфтагӣ нест. хай бо ҳам савол ҷавобша мемонам. сокинони кӯҳансоли маҳалла, ки дар ин ҷо вақти холии худро мегузаронанд, аз пахши барномаҳои радиоӣ истиқбол мекунанд. ин радио хуба барои комбинат. одамо як бекор бисёра гӯш мекунанд, қонунам мефаҳманд. дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон соли 2016 ба мақомоти кулли навоҳӣ дастур дод, ки дар назди дуконҳо, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, масҷид ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ радиоузелҳоро насб кунанд. дар пайи ин дастур мақомот ҳазорон радиоузелҳоро насб карданд, ки дар он радиои ховар ва радиои Тоҷикистон шунавонида мешаванд. ин матлаби охири барномаи имрӯз буд ва ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. бинандагони азиз, то мулоқоти навбатӣ ҳар яки шумо метавонед хабарҳои тозаро аз вебсайти радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед. чун ҳамеша гузоришҳои рӯз ва ҷолиб дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube гузошта мешавад. ҳамчунин саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ шабона рӯзӣ фаъол мебошад. ёдатон наравад, ман соби фардо шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои нав мунтазирам. то фардо, худо нигаҳбонатон.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.